Ча, ҳамадай Америка айфонро икна радной мадай Тоҷикистонро икадан айфон 16 Pro Max радной фаҳмиди? Не хеле якоша ам меканам намекана радной. Фаҳмиди? Внимание ай Тоҷикистон ай радной, фаҳмиди? Сағираҳо гуфтен чи шишаи телефон таҳлилш ки шишаи телефон таҳлил рехт айфон па айфон модарам. Нигоҳ шишаи телефон таҳлилш ки гуфтен шефам хеле гуфт брай айфон бигӣ. Нигоҳ ки радной. Полни последний модель ша радной. Радной қариб $1800 ғалидаги радной 1700 чанд доллар. Шеф, раҳмати калон. Ина внимание родной, ай Тоҷикистон. Хай ёш. Чӣ хе буромад коробка маҳкамай?